мо чанд муддат пеш фаҳмидем ки шумо бо хонум Ганҷинабону муносибататон гурехтааст, гапатон гурехтааст ва душмание сар задааст. Аз чӣ сабаб буд? намехоҳам нашоти ҳама одаму гап занам. Дигар интизор намешавад? Дигар интизор нашавем бо ҳамроҳи Ганҷинабону шартнома қатъ кардаш. мо қатъи ягон шартномаи чӣ мегӯянд, хеле документарни шартнома надоштем. мо вазъияти ту чӣ кор дорем ки ту чӣ проблема дорӣ даҳаёт? қарза бурдӣ, қарза баргардон. Шарт нест ки ман кора дигар хе бинам. Биё нашоти ҳамон гап назанем. Нашоти ҳамон гап назанем, ки нашоти ҳамон гапа сар мекунем настем. Мепарам мебурам мерам ҳаминҷа. Гар бад бошам, лаънати дунё ба сарам, худо шаҳр раҳмат куна. Бе 1000 соман пулай барои ман, не ки ту баргардон ҳамин пула. Изо намекашӣ? Бармегардам, камтарак сабр кун, камтар. Дигар маблағ шавам, ҳам маблағ шавам, ақл дорам, ҳам маблаға мегирем меёрам. Ту ақлан телефонта бардор, ту изо намекашӣ я бачи калон. Переживат, бедорхобӣ. Хоб намекардам. се рӯз хоб намекардам, гуфтӣ. Ширкати Баха яке аз ширкати беҳтарин миёни дигар ширкатҳо аст. ӯ ҳамеша кӯшиш мекунад ки мушкили муҳоҷиронро осон гардонад. Агар шумо ҳуҷҷатҳоятон буд шудааст ва мехоҳед ки саривақт онро ба анҷом расонед, пас тавсия медиҳем ки ба ширкати Баха муроҷиат намоед, то ин ки кори шуморо дар як муддат ҳал намоянд. Занг занед. Шахсоне ки чиптаҳои боваринок ба тамоми дунё дастрас кардан мехоҳед бо нархи арзон, тавсия медиҳам ки ба авиакассияи мо муроҷиат намоед. Ман дилу додам ки пеши ту мона, да ту ошиқ шидам май девона, медонӣ и дил ба ёдат мемона. Дилдор ту шудӣ баром моҳе дар осмон, агар ҷангам шидем ту тоқам намон, ки бетақинди бад мегзара замон. Аллакай ин садо ва ин симо барои аудиторияи YouTube ва умуман халқи тоҷик бегона нест. Аллакай ин ном ва ин садову симо миёни ҷомеаи шаҳрвандии мо маъмулу машҳур аст. Яъне Шаҳроми Абдуҳалим имрӯз мавқеъ дорад дар ҷомеа, миёни албатта ҷавонон. мо пеш аз ҳама аз он ки барномаро шурӯъ кунем, як саломи гарм ба якояки шумо тамошобини фаъоли канали Меҳробпро мерасонем. Инак барномаи ситорарез бо чеҳраи муваффақи соҳаи шоу бизнес Шаҳроми Абдуҳалим. пеш аз ҳама ба барнома шуморо хушомадед мегӯем. Зинда бошед. Саломи гарму ҷӯшони хидмат бари шумо ва бинандагони канали Меҳробпро, мухлисои ашадӣ хидм мерасонам. Зинда ва сарбаланд бошед. шумо медонед ки мардум умуман аудиторияи канали Меҳробпро шуморо ёд мекунанд ва мо муддати дароз аст ки бо ҳам суҳбат намекардем ва аз шумо пурсон мешаванд ки барои чӣ зуд бо Шаҳром суҳбат мекардед ва рафту дигар ин суҳбатҳо гум шуд аз байн. яъне муносибати шумо бо ҳолиам ба ҷангу ба ҷанҷол рафта истодааст. гуфта ҳамин хел саволҳо бисёр шуданд. аз ҳамин сабаб шуморо ба барнома меҳмон кардем. Дерояда шероят барои популяр яъне шинохта шудан сарояндаҳо солҳо сарашонро сафед мекунанд. ман фикр мекунам ки барои саратро сафед кардан дар соҳаи шоу бизнес кам солҳо сарф шуданд. не хеле сарф шуда. чӣ қадар вақт рафт, чӣ қадар сол гузашт ки имиҷ пайдо кардем миёни мардум? паи 14 сол мешавам ман дар ҷустуҷӯи суруду навгониҳоем ки тӯли 3 сол мешавад ба қавли шумо мардум шинохтанд. 11 сол дига мемона. 11 сол бигирем ки дар 11 сол ман айпаи навигарӣ будам, айпаи даводави суруд будам, не ки дар 11 сол рӯи саҳна биромада натонистам. баъди 11 сол аллакай 3 сол мешавад ки дар байни мардум машҳуру маҳбуб шудем. шумо медонед ки интернет як соҳае ҳаст ки дар пешравӣ дар рушди санъати санъаткорон саҳми босазо дорад. яъне чӣ тавр? сарояндаҳое ҳастанд ки фақат танҳо суруду клипу рӯи саҳна ба, сарояндаҳое ҳастанд ки дар YouTube канал, яъне канали шахсии худро доранд, яъне метавонанд ки зуд клипҳояшонро партиянд. шумо худро чӣ гуна муаррифӣ кардед? ман пешаи канали худам дар шабакаҳои дигар шабакаҳо дам аллакай сама гузоштагӣ будем. дар шабакаҳои шумо буд, Меҳробпро, дар Тоҷикон груп, дар барномаро доштем ку суруд мехонем дар шабакаҳои мисол Шони МС, дар шабакаи канали YouTube каналаш Мастери Сура ва дигар. ман дар ҳар як каналиё аллакай сурудои хидмат доштем. баъдан ман канали шахсии мисол хидмат кушода кардем, сурудои хидмат пешниҳод кардам. як замон YouTube канали шумо удалид шуд, дилатон задааст. шуморо ба балниса бурдан, рост аст? не қариб як моҳ
канали мара ай Америка шумо дар амрико душман ҳам доред? намедонам, дӯст дида буданаш қариби 1 моҳ мо канал надоштем. Бе канал будем, намедонистем чикор кунем. Раҳма гум кардам, раҳями санъата гум переживат, кардам. бедорхобӣ. хоб намекардам. 3 рӯз хоб намекардам. Гуфти Наимҷони Сайдари ҳатто як қошуқча обам хӯрдагӣ набудам. дар ҳамон рӯзҳои мақсад ки душвор ки дар бари шумо буд, ки дилбардорӣ мекард, ки дили шуморо ба ҳаёту ба зиндагӣ гарм мекард? ҳеҷ кас. ҳама рафта. пул ки тамом шид? ҳама дар чӣ мегӯям, хай дар алоқа будем, связ мебуромадем, гап мезадем бо дӯсто. Хеле ягон таш ҳамдардӣ мекарданд ки канал аз даст рафт? на мегуфтанд намешавад гавора гирифта. ин гап ба шумо як зарбаи сахт буд. ва дар ин вақт акай доди худо рептиҷи акай доди худо расти 100% ваъда надода, ягон 20% ваъда дод ки ман ин канала гирифта метавам. ҳамин тавр шуд. қариб 1 ҳафта ҳар рӯз меомад. Акай доди худо ҳар рӯз меомад дар хонаи мо, соатҳош мешиштем барои канала вастанавид кардан. ва хушбахтона канала гирифтем. ва имрӯз фаъолияташ хеле хуб аст. беҳтарин. ва мегузарем ба қисмати саволҳо. дар кадом мавзӯъ бештар суруд хонда ки мардум туя хуб қабул карда? Ошиқӣ. бештар сурудҳоят ошиқӣ аст. чӣ магар то ҳол ошиқӣ? Не, ошиқ будам. Ҳар як инсон дар зиндагӣ ошиқ мешавад. Ошиқ будам. бисёри сурудам аввал сар карданон буд. Ай чӣ мегӯянд, ай историяи худам мехонду пешниҳод мекардам. имрӯз имрӯз рейд каред ки историяи худам дар байн ягон 6-7 суруд мекунем, яке дар байн ягон вақтое ки зиқӣ мекунем, баъдан он вақтҳо ай историяи худам эҷод мекунем, пешниҳод мекунем. ташаккур. дар атрофи худ дӯстони душмансифатро шинохтед? бисёрша шинохтам. Ман назар дорам ки мақсад санъаткороне буданд ки дар пешатон дӯст буданд, аммо дар пушт ба қавли корд мезаданд. ҳам санъаткоршам дидем, ҳам бесанъаткоршам дидем. ҳама ҷиҳатшам медидайда. вақте ки мо хурд будем ҳамин чизҳоро мегуфтанд мода, ростӣ надида будем, намедонистем чӣ буд. вақте ки худмон дар ҳамин ҷода камтар ба ҷодаҳои баланд расидем, баъдан ҳамин чизҳоро худмон ба чашмонмон дидему, ба гӯшамон шинидем. фосила гирифтед ё ин ки то ҳол бо ҳамроҳашон мешинед? Не мешинему, мақсад дар пешон ҳар чизи гап намезанам, хомӯшӣ мекунем, мешинем салом тамом. бисёр гапи зиёди гап намезанем. мо чанд муддат пеш фаҳмидем ки шумо бо хонум Ганҷинабону муносибататон гурехтааст, гапатон гурехтааст ва душмание сар задааст. аз чӣ сабаб буд? намехоҳам нашоти ҳамон одамо гап занам. дар воқеъ шунидаҳои мо рост? Ростае, 100% ростае. намехоҳам нашоти ҳамон одама дар ҳамин сабт сиёмка гап занам ки ӯ рибоихи тамошо мекунад ҳамира. тамошобиное ки миллион дуэтҳои шуморо ҳамроҳи Ганҷина тамошо карда буданд. Дигар интизор намешавад? дигар интизор нашавем бо ҳамроҳи Ганҷинабону. шартнома қатъ кардаш. мо қатъи ягон шартномаи чӣ мегӯянд, хеле документарни шартнома надоштем. фақат шартномаи мо хеле шифоӣ буд. чӣ суруду клипе ки ман қатъи ҳамон одам пешниҳод кардагӣ будам, ҳамаш ай эҷодиёти худам, ҳамаш ай худам буд. то мусиқӣ, то шеър, то оҳанг, то сабти клип, ҳамаш ай худам буд. Рустам ҳамаш ма баъди мухлисо пешниҳод мекардам. не ки биё нашоти ҳамон гап назанем, ки нашоти ҳамон гапа сар мекунем, насина мепарам, мебурам, мерам ҳаминҷа. шаҳром, шумо дар идомаи суҳбат гуфтед ки санъат дер намекунад, яъне ҳолате мешавад ки санъаткор аз муд меравад, аз байн меравад. шумо мақсад агар рафту аз байн рафтед, аз муд рафтед, дар чӣ кор худро боз муваффақ меҳисобед? худокона мекушоед ё ки дар ягон моҳика кор мекунед? не, ман барои ин чиза аллакай фикр кардам. Рустам, барои худам як тиҷорати майдаак ташкил кардистам ки шояд дар санъат ман 1 соли дига бурам, 2 соли дига бурам, 3 соли дига, 4 соли дига, дар ҳамин қасари сол як тиҷорати хурд дорам. агар калон шавад, бо хеле хуб мешавад. баъди ай муд рафтан ба тиҷорати худ машғул мешавам. беҳтарин. ва ба як мард чил ҳунар кам аст ва мо боварӣ комил дорем ки шумо аз удаи ин ҳам мебароед.
тамошобини мо бисёр вақт дӯст медоранд ки дар байни суҳбатҳо як шоу бошад, яъне ки як саҳнасозӣ бошад. биёед мо ҳунару маҳорати шуморо дар ҳамин лаҳзаи барнома месанҷем. шуморо дар тӯй ба ҳайси сароянда неву ба ҳайси ҷураи домод таклиф кунанд ва микрофонро оварда ба дастатон диҳанд. баҳри ҷураи худ чанд сухан гӯяд. мегӯм ки эй дӯст фаромӯшам макун, ёдам кун, хокистари кӯчая шудам, бодам кун. гар бад бошам, лаънати дунё ба сарам, худо шаҳр раҳмат кунад. беҳтарин ва фикр мекунам ки ҷуръатон аҳамусу як мушти обдор мефарорад. баъд ям баст мекунад ҷурагира. аксарияти мардум дӯст намедоранд ки сарояндагии шумо бар ин сарояндаҳо ва умуман чанд ҳофизҳои ҷавонро барои чӣ дӯст намедоранд? онҳо гумон мекунанд ки мард бояд калан дар даст дар саҳро кор кунад ё ин ки ғарибӣ рафта дар стройка кор кунад. аммо ба панҷ панҷа баробар нест. ақидаи мардумро нисбати худ чӣ гуна қабул мекунед? боре гуфта буданд ҳамин гапро? ака бисёр мешавад чизо модар рустам. ҳастаи одамое ки чӣ мегӯянд тафаккурочон пастай систай хайво ҳарчи фикр мекунанд. одамое ки тафаккурочон мисол ба ақл баландай мефаҳманд одамо. аз ин гапҳо шумо хафа намешавед? не ман рости бисёр комментарияда менависанд гапҳои қабеҳшам ҳастай, гапҳои сахтшам ҳастай, гапҳои хубшам ҳастай. кадоме ки гапи хуб мегӯям мисол ман водам миннатдор ҳазор раҳмати калон барои мисол гапҳои хубшон ва хейтер мегӯям ку хейтеро дар ҳамаи ҷиҳат ҳастай. хейтер касое ки намедонанд хейтер ҳамонро мегӯянд ки дар ҳамаи чӣ гапи қабеҳ гап мезанад. ҳамун инсона ягон гуноҳша менависад, ягон гапша мегӯяд, ягон оли дар таги ин видеои маро оли бидроянд нигоҳ кунед, хейтеро бо гапҳои хушонам менависанд. барои ҳамон қадар ӯ хейтероро намешавад гардонда. якча дуча мегардонед ки ҳастай. фоизи комментарияҳои минуса бисёр меғалтанд ё ин ки плюса? плюса ҳатман ака кам мешавад хейтеро. мисол ҳастай кам ҳастай. ака ҳар як тавоқати мо ҷанги разборо наметавонем карда. ҳамин ҷиҳат ҳаволашон ба худо. мегузарем ба қисмати дигар саволҳо. сари зулфи ту нашуд, сари зулфи дигаре. боре шуда буд ки духтареро дӯст дошта бошию аз даст рафта бошад? ха ки хеб бигирем рустам, даврое ки хурд ба дагимона бигирем, даврои хурдида бигирем, аки хеле чизо шидагия. даврои хурдира бигирем, даврое ки 13, 14, 15, 16, 17 то 18 солагира. аки намедонам дар ҳамин байн кадом солҳо буд. ҳастае ки ишқи кӯдакӣ мегӯянд. буданд аки хеле буд. як духтарака нағз медидим, нағзш медидим. рости ха аку вақтҳо духтара тез ба шавҳар метаҳанд ку. бале. ва ба шавҳар додан ман мондам. яъне ки сари зулфи ту нашуд? сари зулфи дигаре баъдан баъд мо калон шудем, баъд ба зиндагӣ хит шудем. боре шуда буд ки рӯбарӯ омада бошӣ? на. надидид ки? На. саволи дигар. бепул дар ҳаёт дар маҳфили ягон нафар мухлисат хизмат кардаӣ? мухлисдам. фарқ надорад тамошобин умуман бисёр хоҳиш карда бошад бепул рафта бошӣ. ака ношиносда нарафтаму шиносе ки як маротиба ду маротиба салом алейк шидагӣ ё ки через шумо бурдагиен ма, через меҳроб бурдагиен ма, хеле бисёр рафтагием. агар ягон мухлисе ки дар ҳақиқат асил аст, дӯст медорад, аз таҳти дил даъват кунад, бепул меравӣ? фақат ҳо нагӯ ки ҳамонро фикр дорам, ҳамонро фикр кардастам. бале сабри ҷамил ба администраторат мешавад. не ака як ҷиҳат бигирем дӯстам, мо ба худ расход дорем дар ҳамин ҷо дарам. аппарат мебарем, калонка мебарем, навозанда мебарем, тавлак, доираву скрипкаву бисёр мебарем. ака намешавад баъд мухлисая ман аз чӣ мегӯянд кисаи худам расход кунам барам тӯи шаб гузарам. ҳаста хеле шидагия ки мухлиси ашадияй расход ҳамун аппарат ҳамун чизоро додагиям мо ҳам хеле чӣ мегӯянд барои хирсан чидани ҳамун одам рафтагӣ хондагием. хеле шидагия хелеша қабул кардагӣ ҳастам. шидагия ки одамое ки мисол шароит надоранд рафтагӣ ба чишмомон дидагием, хеле ҳавоӣ не рафтагӣ дидагием, шароит надоранд ҳамун маблағи барои аппаратҳо чӣ мешаванд ҷудо мекунанд, ҳамонро гирифтагӣ рафтагӣ мо гузарондагием тӯшон. беҳтарин. лекин аксарият нафарон фикр мекунанд ки тоифаи сарояндаҳо сарватманданд, пули калон доранд, мақсад ки ҳавобаланданд аз ҷиҳати пулдорияшон. дар асл ҳамчун сароянда шумо гуфта метавонед ки
пулдоред ё ки бепул? шукронаи худо ака мо на хидмона бой мегирем, на хидмона камбағал мегирем. Ягмо афанди мега ку мега мо боем, ҳамсоямо лексус дорад. дар воқеъ дуруст аст ва фикр мекунам ки тоифаи саргардонҳо низ мисли мардуми оддӣ як зиндагии оддӣ низ ба сар мебаранд, яъне ки сарватманд нестанд ва мухлисон медонанд беҳуда гумонӣ бад накунанд. Саволи дигар, дар роҳ мухлиси шумо кӯдакон бисёр ҳастанд ё калонсолон? ҳамаш ай кӯдак саркардагӣ ростӣ рустама кӯдакшам дидам гирья кардагиай, қичоқ кардагиай, ҳатто нарафтагия қатъиямо модарашу падараш намераванд, қичоқ мекунанд, гирья мекунанд. ҳатто духтаракҳо ёшам дидагим, ҳатто бачаакҳо ёшам дидагим, ҳатто спортсменшам дидагим. Чӣ мегӯям? Фикр кунам калонсолон аз дур дар муш мебаранд, Не, бад ҳамаш. мебинанд. То ҳатто занакҳои калонсол, мардакҳои калонсол, чӣ мегӯянд, синну соли калон, мисол синну соли падару модари ман шидагианд ки аз хона биромадагиём дар ягон ҷо мести мебинанд, та меоянд дари мошинавӣ мекунанд, қичоқ мекунанд, мачак мекунанд. хеле хирсан мешавам ай кӯдак то калон шад, то ҳамун синни соли калонсолиро дидагием. Яъне ки дар тамоми синни сол хурду мухлис калон аст. ҳастай. Забони русиро медонед? Чут-чут. дар бозор, дар кӯчаҳо гуфтед, дар умуман мошинҳо шуморо мебинанду мешиносанд. умуман ҳамин шӯҳрат, шинохта гаштан, як маъруфият байни халқ доштан ба худи шумо чӣ медиҳад? Энергия. танҳо энергия Не, энергия меши, энергия мегирӣ. ба шумо мефорад? ва хеле хирсанд мешавам, ҳарчанд ки ман чӣ мегӯянд шаҳр медорум, изо мекашам, не ки хеле хирсанд мешавам. Ман қабат чӣ мегӯянд, гӯшт мегирам барои худам. Хирсанд мешавам, но кам изо мекашам. Амиш мешавам. беҳтарин. ва имрӯз дар охири барнома аз шумо як санҷише гузаронида мешавад ки дар асл мардум бовар кунанд ки ҳамин санҷиши мо ягон мазҳака нест, ягон ҳаҷм нест. фикр кунанд ки як чизе ки боварибахш бошад. шумо дар нақши нафаре ки аз ман қарз доред ва пулро баргардонда наметавонед ва дар ҳамин баҳс ману шумо шарик мешавем. мо чӣ гуна нақш бозем ки тамошобин фикр кунад ки дар воқеъ мо ҷанги ростӣ дорем? ман шумо қарз дорам, шумо ама қарза талаб кардистед. бале. ҳамин ту ақл дорӣ? имрӯз мегирезӣ, пага мегирезӣ. бо ман рӯбарӯ шудем ки ту изон намекашӣ? барои чӣ зо кашам? қарза кай мебарӣ? 1 моҳ гуфтӣ? медонӣ чанд моҳ гузашт? 9 моҳ гузашт. як қарз дохи надорум, ӯсти вазъияти маро намефаҳмӣ. ман вазъияти туда чӣ кор дорам ки ту чӣ проблема дорӣ дар ҳаёт? қарза бурдӣ, қарза баргардон. инсони хеле шарт нест ки ман кора дига хебинам. омадӣ гарданта кач кардӣ, доду вой кардӣ ки клип мекунам, суруд мекунам. барои як маблағи кам қатима бихез разбор кунӣ. Айба намедонӣ як бачаи калон. 1000 соман пулай барои ман, не ки ту баргардон ҳамин пула. изон намекашӣ? бармегардам, камтарак сабр кун, камтар дига маблағ шавам, ҳам маблағ шавам, ақл дорам, ҳам маблаға мегирам меёрам. ту ақлан телефонта бардор, ту изон намекашӣ як бачаи калон. ҳофиз ном дорӣ. ай бай просто. ман ҳофиз ном надорам, ман шаҳром ном дорам. умуман дар соҳаи ҳофизӣ ҳар рӯз туй мери маърака мери, ҳамаи 1000 сомонро баргардон. хай метем дохи ҳама 1000 сомон мурди барои ҳама 1000 сом тирам. баргардон, президент туда пага бармегардонӣ. биёзи битум дози. битеёзи. наметавонам. тамошобини азиз, фикр мекунам ки ин ҳазли мо танҳо барои хушҳолии шумост ва ғарибоне ки дар муҳоҷират қарор доред, як лаҳза ҳам бошад мехоҳед ки як барнома, як шоу барнома тамошо карда лаззат бардоред. мо барои хушҳолии шумо ҳамеша саҳм мегузорем ва ин барномаи исторарез буд. меҳмони нашри барномаи мо буданд шаҳроми абдуалим. чанд сухани охирро шаҳром мегӯяд ва бо ҳамин барномаро анҷом мебахшем. ҳама касан мухлисони азизи гироми қадри ман зинда ва сарбаланд бошен, дар ки ҷое ки бошен набошен, ҳама вақт дастгириро аёд набирорен. дастгирии шумо пешрави мо. ака айни ҳолу ютуб маблағ намета, ай шумо фақат дастгирӣ чи ай лайк комментария. ҳамуқа шумо лайк комментария кардем барои мо дастгирӣ мешавад. вақте мо ҳамёро дидем, просмотри баланда дидем, ҳамуқадар дастгирӣ баъри шумо, пешравии худмона баъри шумо пешниҳод мекунем. зиндаву сарбаланд бошем. обод бошед, тансият бошед, хотирҷам бошед. то барномаҳои дигар хайр. тамошобини азиз, суҳбати мо бо шаҳроми абдуалим дар яке аз қаҳвахонаҳои навтаъсис ки дар шаҳри душанбе қомат афрохтааст, яъне ки пуф унвон дорад.
агар ба шумо қаҳвахонаи беҳтарин дар маркази шаҳри душанбе лозим шавад пас ба ҳамин ҷо муроҷиат намоед.